ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Шодазон ҳастам, ки боз ҳам бо мо ҳастед ва видеои имрӯзаи моро тамошо карда истодаед. Дӯстони азиз, дар имрӯзаи видео ман мехоҳам барои шумо намин намуд паплинои 45 сомонаро нишон диҳам. Марҳамат бинед. Агар дар кор боша, мо ба Русия равон мекунем. 3 метри паплино 45 сомониянд. Бисёрам паплинои нағзанд, гулошонам хушрӯвай. Марҳамат тамошо кунед. Мо ба Русия доставка дорем. Анамин рақаме ки дар рӯи экран ҳаст, дар WhatsApp-ш нависед дӯстони азиз, занг назанед, нависед, зеро ки дар занг ман ҷавоб дода наметонам. Фақат мисол агар нависта бошад ё ин ки голос равон карда бошед, ман ҷавоб медиҳам ва пурра бо мефаҳмонам ки мо чӣ хел равон мекунем ва нархи доставкаш чанд аст. Барои ҳавай бинед. Иҷада бинед, наи намуд паплинои гулмайда. Наи кабудшам хушрӯ, наи розвишам хушрӯ. 3 метрош 45 сомонӣ. Бисёрам паплинои нағзанд. Аз ин кабуд бинед сабзам доранд. Анаи бабучкаҳо ҳаст. Аз ин бабучкаҳо дигар рангошам ҳаст. Рости имрӯз камтарак видео кардагӣ ҳастам. И паплинои арзона. Иншалло ки боз ҳам видео яъне ин паплинои арзона ман ба шумо пешниҳод мекунам. Тамошо кунед, интизор шавед ва интихоб карда суратша дар WhatsApp нависед, партоед дар WhatsApp, ман ба шумо мефаҳмонам.